салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канал. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестин, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 12 микрорайон, якомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад. 129 000 сомонӣ бо савдо мешавад. Об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. Квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, райони Чорухдарон, якомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 100 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. дар рақамҳо имо вайбер ҳастад. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, квартали Бохтар, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 174 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, райони Шилкокомбинат, дар пеши магазини Марҳабо, кӯчаи Буфанда, дукомната квартира дар 9 этаж қарор дорад. 63 метр квадрат нархаш бошад. 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 20 микрорайон, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 227 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар Бохтар, Қурғантепа, райони Кривой, Кайҳонавардон, якомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 35 метр квадрат нархаш бошад. 125 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар центри Бохтар, Қурғантепа, якомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 140 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам.